сирро бидон ва худро аз хатарҳои иттилоотӣ эмин бор. ассалому алайкум шунавандагони азиз, шумо нашри навбати лоиҳаи саводи иттилоотиву расонаеро тариқи радиои садои хуҷанд рӯи мавҷи 105 FM гӯш мекунед. дар студия бо шумо ҳастам ман Шамсин Наврӯзов. имрӯз мо дар мавзӯи пропаганда ё худ тарғибот суҳбат мекунем ва муайян менамоем ки он чӣ ҳадафу вазифа дорад. имрӯз дар меҳмонии мо ҳузур доранд Рустам Гулов, мутахассис оид ба расонаҳои нав. шуморо ба барнома хуш омадед мегӯям. ташаккури зиёд. вақте мо инҷо пропаганда мегӯем, дар зеҳни шунавандагон як савол пайдо мешавад ки онҳо мегӯянд ин пропаганда чист. пас биед аз шарҳи ҳамин мавзӯъ оғоз мекунем ки пропаганда чист ва чӣ мақсаду ҳадафҳо дорад. мо бояд пеш аз ҳама шояд ба таърих нигоҳ кунем ки борҳои аввал дар куҷо истифода мешуд ин чиз. то ҷое шояд ба ҳамагон маълум бошад, агар ки дар интернет ҳам кобед меёбед ки пропаганда дар аввал ба назар дошта буд пешбарӣ кардани идеяҳо ва умуман эътиқодоти дини насронӣ, яъне сирф маънои динӣ дошт. аммо бо мурури замон вақте ки мебинанд ки то чанд андоза таъсиргузор аст, фарз кардем вақте ки дини насронӣ дар африқо дар дигар кишварҳо ба зудӣ паҳн мешуду, ҳамон миссионерҳо мерафтанду дар ҳамон ҷо тарғиботи худро ба роҳ мемонданд, яъне пропагандаи диниро ба роҳ мемонданд. пас оҳиста оҳиста ҳамин чиз аллакай на фақат ҳамон контексти динии худро гум карду, аллакай ба сиёсат гузашт ва айни замон пропаганда бисёртар дурусттар мешад агар гӯем ба пешбурди идеяҳо, ба пешбурди донишҳою малакаҳою, ба пешбурди умуман як тарзи ҳаёту ки ба бисёртар ба назарҳои сиёсӣ тааллуқ дорад равона карда шудааст. дар ин ҷо низ як чизро бояд қайд кард ки фарз кардем ҳаст пешбурд, промоушн мегӯянд, агар ки масалан бозам ба решаи англисиён аҳамият диҳем, ва пропаганда. Промоушн бисёртар пешбурд аст, аммо пропаганда як хусусияте дорад ки ҳама вақт ба ғайр аз пешбурди ягон идея боз як идеяи муқобили онро нишон медиҳад, як образи душман месозад. Яъне пропаганда наметавонад худ ба худ ба пешбурди ягон идея машғул шад, балки ҳатман як идеяро ҳамчун муқобил нишон медиҳад, як касро ҳамчун душман нишон медиҳад. аз ҳамин нуқтаи назар пропаганда имрӯз бисёртар як характери манфӣ дорад, як энергияи манфӣ дорад. Яъне вақте ки мо калимаи пропагандаро ҳатто имрӯз мешунем, бисёртар ҳамин идеяи манфӣ буданаш аллакай дар зеҳни мо ҷой гирифта истодааст, чунки ҳамин ҳама вақт як образи душман бояд бошад дар пропаганда, пас он пропаганда мешавад. ташаккури зиёд. аслан чӣ зарурат пеш меояд ки нафарони гуногун даст ба ҳамин пропаганда мезананд? бисёртар ба пропаганда онҳое мезананд ки худро пеш аз ҳама журналист меноманд, аммо бояд дар ин ҷо ба хубӣ дарк кард, ба хубӣ қиёс гузошт аз нуқтаи назарияи шунаванда, хонанда ки дар ҳақиқат журналист асту ки пропагандист аст. барои ки нафаре ки ба пропаганда машғул мешавад, вай аллакай аз ҳамон принсипҳо, аз стандартҳои касбии журналистӣ даст мекашад, чунки вай ҳама вақт вай аллакай пропагандист на аз дурӯғ даст мекашаду, на аз як паҳн кардани ягон иттилооти нодуруст. аз ин нуқтаи назар барои чӣ ба ин кор машғул мешаванд? биёед нигарем ба пропагандаи рус, фарз кардем Русия, ки имрӯз яке аз намунаҳои машҳур шудааст. дар асри гузашта пропагандаи немисҳо буд, давраи ҷанг, пропагандаи Геббелсу гитлерӣ, фашистӣ, ва имрӯз пропаганда барои чӣ онҳо ба он кор машғул? барои ки маблағи хуб мегиранд. пеш аз ҳама пропагандист. барои чӣ пропагандист аст? вай то агар ки ҳамон Киселёв, ҳамон нафароне ки ба пропаганда машғул ҳастанд, имрӯз ба таври профессионалӣ гӯем машғул ҳастанд, 20 сол пеш интервюҳошонро тамошо кунед. ҳамон нафароне ҳастанд ки дар бораи стандартҳо гап мезаданд, дар бораи этика гап мезаданд, яъне одобу ахлоқи журналистӣ. аммо маълум шуд ки бо як маблағи муайян ҳам этикаро фаромӯш карда метавонанд, ҳам стандартҳоро. бале, ташаккури зиёд. аслан дар тарғибодан ё худ дар пропаганда бештар кадом намуди иттилоот масалан тарғиб карда мешавад ба андешаи шумо? боз ҳам агар ба мисол нигоҳ кунем, ба мисоли пропагандаи Русия, пеш аз ҳама иттилооти сиёсӣ аст. яъне ки боз агар ки он фаъолияте ки имрӯз кишвари Русия бурда истодааст нисбати Украина, ин яку якбора сар нашуд. яъне мардуми рус ҳам яку якбора тарафдори ҷанг набуданд. онҳо тахминан аз соли 2014 исун ҳамин пропаганда хеле сахт фаъолият оғоз кард, хеле сахт фаъолият кард ки ҳамин дар фикри мардум хоҳиши ҷанг карданро ҷойгир кунад. яъне 8-10 сол дар кор шуд барои ин кор, 8 сол тахминан. аммо худи пропагандаш боз ҳам барвақт дарса шудагиаст, албатта ки чунки пештар ҳам ҳамин гапҳо дар бораи
хуб беҳтарин миллат буданашону аз ҳама миллатҳо болотар будану дигар این ایده‌ها از قدیم الایام در سری مردم جوگیر کرده میشد. اما با روشن‌تر ما میتونیم ببینیم که همین خیلی است. و چگونه ایده ها در بعضن حالات ها فرض کردیم میگن پروپاگاندای طرز حیاتی سالم. مثلا این خیلی ایده هم هست که گویا که طرز حیات سالم رو پروپاگاندا کردن ممکن است. اما از نقطه نظر نظریوی اگر نگاه کنیم تئوری خوبتر میشد که اینجا ما یک فرقیت جوگیر کنیم، فرقیت رو بینیم، چون که طرز حیات سالم این نه فقط نه اونقدر پروپاگاندا است، چون که پیشبرد است. پیشبری حیات سالم این بسیارتر علاقه به تبلیغات به رکلام نزدیکتر می شود، اما عصبی آن که همین خصوصیت تجارتی ندارد. از این نقطه نظر شاید که وای رکلام نیست و پیشبرد است، پیشبری طرز حیات. یک ایده خوب هم می شود که پیشبری شود، اما در این حالت تا چه اندازه هم کلمه پروپاگاندا را در آنجا استفاده بردن درست است یا که جایز است، این چیز یک سوال دیگر، سوال صرف نظری است. اما به هر حال بغیر از موضوعهای سیاسی این چنین نسبت موضوعهای فرض کنیم اکولوژی، موضوعهای به سلامتی نزدیک، در این حالت هم کلمه پروپاگاندا را استفاده میبرند بعضی حالات، در بعضی موردها. خب سیر رو بدان در موج 157 FM. در ما دو چیز هست، ترغیبات هست، بعدن تبلیغات هست. در بیشتر موارد مثلا ساکنان همین هر دو رو با یک چیز شبیه میدن، یعنی که با تبلیغات مانند میکنن. به در اینجا فرقیت رو جدا میکنیم که مثلا ترغیبات چی است و تبلیغات چی است، چون که هر دو با هم دیگر خیلی هم سخت مانند هستند. وظیفه هایشون رو معین میکنیم. تبلیغات گفته عادتاً با زبان تاجیکی ما رکلام رو ترجمه کرده هستیم، درست؟ و فرقش خیلی ساده است، چون که تبلیغات یعنی که رکلام یک خصوصیت تجارتی دارد. برای همین عادتاً تبلیغات رو برای پیشبردی نه اونقدر ایده ها، بلکه برای پیشبردی یگان مال و محصولات، خدمت رسانی، کار استفاده میبرند تا اینکه همون نفری که همون خدمت رسانی رو میرساند یا که مال رو به فروش گذاشته است و یک فایده به دست بیارد. یعنی مقصد از چی است؟ از همین قدر فرق دارد. ترغیبات اون چیزی که پروپاگاندا را همچون ترغیبات ترجمه کرده، اون چیز علاقه برای پیشبردی یگان ایده، نه همه وقت خیلی که از مثال من آورد در بالا آورده معلوم میشه، نه همه وقت اون ایده ها میتوند ایده های کنسترکتیوی باشد، درست باشد، یعنی فایده ناک باشد. میتونن که برای ایده های ضررناک هم، ضرر آور هم، برای ایده های نادرست هم همون چیز استفاده برند. در اونجا علاقه نه اتیکا میماند، نه آداب و اخلاق ژورنالیستی میماند، نه آداب و اخلاق دیگر عادی هم اگر بگیم فقط همچون شخصی عادی. در بعضی حالات ها البته که خودی تبلیغات یعنی رکلام میتونه رکلام اجتماعی باشد. یعنی برای همین یک کاتگوری علاوه تبلیغات یعنی رکلام است، رکلام اجتماعی، سوسیال رکلام. وقتی که شما یگان ایده، غایه، یگان فکر و عقیده گویم برای جمعیت فایده ناک رو حرکت میکنید که تبلیغ کنید، در بین مردم پهن کنید. باز هم برمیگردیم به همون مناسبت خوب در عائله، فرض کردیم دوستی و رفاقت، خوبی، عموما مناسبت خوب با اکولوژی، مناسبت خوب با من میدم از جانب مردها نسبت زنها، از جانب زنها نسبت مردها، عموما همه همین چیزی که خوبی هست و چیزی که برای جمعیت فایده دارد و عادتاً هم این هم میشود تبلیغ شود. اما در اینجا علاقه همون خصوصیت تجارتی گم میشود. یعنی مقصد تجارت نیست، بلکه مقصد پیش بردن یک مناسبت خوب در بین جامعه که یک دوستی و رفاقت بسیارتر باشد و مهر محبت در بین آدمان. بله، عموما نگاه کنید در بیشتر موارد در سامانه‌های اینترنتی و یا خود شبکه‌های اجتماعی مثلا ما با ترغیبات روبرو میشیم و بدبختانه در بیشتر موارد با اون باور هم میکنیم. میگفتید که همین باور کردن ما به همین گونه مثلا اطلاعات ها تا کدام اندازه درست است؟ در اینجا یک چیز ما باید از اول قید کنم که پروپاگاندا نه فقط در اینترنت است. من این کار نمیکنم که در آنجا هست، البته هست، اما پروپاگاندا زیادتر رو شاید که در تلویزیون میبینند آدم. برای همین ما باید همه وقت در خاطر داشته باشیم که اینترنت، یعنی اینترنت رو همچون منبع یگانه پروپاگاندا اعتراف نکنید. منبع اساسی پروپاگاندا متاسفانه در تلویزیون ها است. منظورم تلویزیون های روسیه خصوصا در عین زمان. برای آنکه به پروپاگاندا داده نشود انسان باید که پیش از همه تفکر انتقادی داشته باشد. تفکر انتقادی ها شاید که بسیاری ها وقتی که ما صحبت میکنم در ترینینگ ها همین موضوع رو میکشم، در اکثر موارد چنین فکر میکنن که تفکر انتقادی وقتی که تو نظری بد داشته باشی نسبت یگان چی، در اصل چنین نیست. تفکر انتقادی یکی از خصوصیت هاش این شبهه کردن توانستن است.
یعنی شوبه کردن با اون اطلاعاتی که میشنوی، با اون چیزی که میبینی، با اون چیزی که میخونی. یعنی چه چیزی که اطلاعات هست همون چیز باید انسان پیش از همه تواند شوبه کند. دوم قدم باید که شما توانید قیاس گذارید بین فکر و عقیده و فکت و دلیل. در اکثر موارد همه اشتراکچه فرض کنید وقتی که من آموزشو میگذارونم اکثریت فکر و عقیده رو از فکت و دلیل فرق کردن نمیتونن. مثلا میگوید که 3 فکت درباره خودتون گویید، 3 دلیل. میگن من کتابخوانی رو دوست می‌دارم، من شعرخوانی رو دوست می‌دارم، من فرض کردیم 3 فرزند دارم. خب از همین 3 مثال 3 فرزند دارم این فکت است. یعنی اون رو سنجیدن میشه. کتابخوانی رو دوست می‌داری آیا یا نه، شعرخوانی رو دوست می‌داری یا نه، این فکر و عقیده شخصی است نسبت خودتون. برای همین وقتی که شما میتونید که مقایسه کنید که فکر و عقیده در کجا است و قیاس گذارید، فرق کنید که فکر و عقیده در کجا است و فکت و دلیل، در همین مورد قدم سوم به وجود میاد. آیا چی رو ما سنجیده میتونیم؟ فکر و عقیده رو سنجیدن نمیشود، چون که این فکر و عقیده شخصی است. من دوست می‌دارم کتابخوانی رو، من اون رو ندارد که من 10 کتاب میخونم در یک ماه یا 1 کتاب میخونم. فرض کنیم یک نفری هست که میگه که من همه یک کتاب میخونم، لیکن هر یک کلمه اون رو موشکافانه اهمیت داده، هر یک کلمه‌اش رو با دقت میخونم. یک کس دیگه میگه من 10 کتاب میخونم لیکن روی یکی میخونم. کدومش درست میگه؟ کدومش راست میگه که دوست میدارد آیا یا نه؟ برای من در اینجا فکر و عقیده شخصی است. اینو نمیسنج. انا اونجایی که فکت و دلیل است، اون رو قدم سوم به وجود میاد، سنجیدن فکت و دلیل. تا چه اندازه همون فکت درست است، اطلاعاتی که آمده ایستاده است درست است. انا وقتی که در همون رسانه ها هم میبینیم، چی در اینترنت باشه چی در تلویزیون، وقتی که میشنوید میبینید یگان گپ گفتن، باید که مقایسه کنیم، فرق کنیم بین خودشون، اونها رو جدا کنیم از یک دیگرش. فکر و دلیل رو با فکر و دلیل با فکر و عقیده آدم ما دخل نداریم، کار نداریم، هر کس فکر و عقیده خود رو داره، اما همون دلیل هایی که استفاده میبرن انا اون رو میشود الکی سنجیم. چی دلیل اقتصادی باشد، فرض کنید درباره مجموعه محصولات داخلی گپ میزنن، درباره رشد اقتصادیات گپ میزنن. مثلا میشود یک کس میگه که فرض کنید دو متخصص رو جیغ میزنن با افیر، یک تاش میگه اقتصادیات ما به طور نظررس پیشرفته ایستاده است. این رو سنجیدن نمیشود. چی است کلمه به طور نظررس؟ 10% سالانه، 1% سالانه چی است؟ یعنی معین است. یک دیگرش میگه که حجم مجموعه محصولات داخلی از سال 2020 به 22 فرض کنیم 10% زیاد شد. یعنی این رو میشود الکی همون نشاندادهای اقتصادی رو دریافت کرده سنجید که در حقیقت 10% زیاد شد یا اینکه زیادتر یا اینکه کمتر. یعنی در همین حالت خیلی مهم است که تا اینکه به همون پروپاگاندا ما داده نشویم، فریب نخوریم، همین فکت و دلیل رو از فکر و عقیده جدا کرده اون رو سنجیم. پیش از همه باید به منبع اصلی رسید که همون آدم‌ها بسیار وقت فرض کنیم در همون نمونه‌های پروپاگاندا وقتی که بررسی میکنیم میبینید که بعضی سامانه‌های هستن در اینترنت که صرف شوخی پهن میکنن، اما در شکلی گویم حقیقت وقتی که میخونید فکر نمیکنید که واقعا، لیکن در تگ مقاله‌شون نوشته است که این حجم است، این شوخی است، با این چیز باور نکنید. این تنها یک گویم به طوری گویم شوخی پیشنهاد کردن یک اطلاعات، اما بعضی همین سامانه ها فرض کنیم یکی از همین سامانه پانوراما است در سگمنت روسی، وقتی که حالتهای شدگی است که همین برنامه رو فرض خبرهای همین سامانه رو مبادا شد. در برنامه ولادیمیر سلاویوف یک چند مرتبه به طور جدی یک چند سیاستشناس ها شیشته بررسی کرده بودند، حالا که باید تنها یک شوخی بود. آنها امروز نفهمیدند که این شوخی است، آنها نفهمیدند که این یک حجو است، بلکه همچون یک خبری اصلی شدند بررسی کردند، دکان های فاکولته های سیاستشناسی و دیگر. بعد ژورنالیست های فرض کنیم در لسانج همین رو هم به شوخی کشیدند که شما تو چه اندازه فرض کنیم متخصص هستید که شوخی رو از حقیقت فرق کردن نمیتونید، اون رو همچون یک موضوع جدی بررسی میکنید. برای سنجیدن در کار است، اما وقت سنجیدن در کار با منبع اصلی رفت رسیدن در کار است. این قدم خیلی مهم است در پیشگیری کردن تاثیر این پروپاگاندا به ذهن انسان. خوب، تشکر زیاد. سیر رو بدان در موج 157 FM. اینجا شما درباره تفکر انتقادی صحبت کردید. عموما هر یک نفر مثلا وقتی که با همین گونه اطلاعات روبرو میشدن، چطور باید که همون تفکر انتقادی رو در خودش بیدار کند و همون رو تحلیل کند؟ کدام راه و وسیله ها هستند برای سنجیدن همین اطلاعات؟ پیش از همه باید درک کرد که هر یک اطلاعاتی که از جانب این یا اون رسانه‌های پروپاگاندیستی پهن میشن یک مقصد معین دارند. مقصدشون در ذهن خواننده، تماشابین، اودیتوریا جاگیر کردن این یا اون ایده و فکر و عقیده است. از همین نقطه نظر باید فهمید که
мақсади онҳо гуфтани ҳақиқат нест, мақсади онҳо ҷо додани идея дар фикри мо аст. агар ҳамин чизро дарк кардед, аллакай шумо мефаҳмед ки шумо аз субъекти иттилоот, яъне нафаре ки ба паҳншавии иттилоот таъсиргузор аст, ба объект табдил меёбед, яъне нафаре ки ба он таъсир мегузоранд, ба чизе ки ба он таъсир мегузоранд. вақте ки шумо объект шудед, вақте ки шумо дарк кардед ки шуморо ҳамчун объект эътироф кардааст ҳамин телевизион фарз кардем ё ин ки расонаи дигар, шумо аллакай бояд ки як чиз пайдо шавад дар фикратон ки не, ман намехоҳам объект бошам, ман мехоҳам субъект бошам, ман мехоҳам нафаре бошам ки таъсиргузор бошам ба ҳамин кор. аз ҳамин нуқтаи назар ҳамин ки дарк кардед, ин аллакай якум қадам аст. дуюм қадам шубҳа кардан, ба ҳама чизе ки мебинед бовар накунед. ин аллакай замона ҳамин хел шудагӣ аст ки ҳатто видеоҳое ки тамошо мекунем дар интернет бошад, дар куҷо ки бошад, на ҳама вақт ва видеои ҳақиқӣ аст. видео фейкҳо то ҳамин дараҷа зиёд шуда ки масалан зеҳни сунъӣ яке аз инструментҳо аст, яке аз абзорҳое аст ки барои истеҳсоли чунон дипфейкҳо, яъне дипфейк мегӯянд видеоҳои сунъӣ, вақт барои ҳамин видеои сунъӣ истифода мешаванд ки сохта мешавад ки ҳатто инсон фарқ намекунад ки вай одами ҳақиқиро дида истодааст дар кадр, ё ин ки вай робот аст, ё ин ки вай умуман видеое ҳаст ки худи ҳамон зеҳни сунъӣ вайро сохт. барои ҳамин бояд ба ҳама чӣ шубҳа кард. ва пеш аз ҳама вақте ки шумо шубҳа карда тавонистед, ин яке аз қадамҳои хеле муҳим аст. қадами дуюм факту далелро аз фикру ақида ҷудо карда, онро ҷамъ карда, онро санҷидан аст. барои ин албатта як малакаҳои ако ман намегӯям ки малакаҳои умуман дастнорас аст, ин малакаҳо барои ҳама метавонад ки дастрас бошад, аз ҷумла истифода бурдани ҳамон Google. яке аз масалан мо ҳамчун далелсанҷӣ вақте ки ба далелсанҷӣ машғул мешавем, яке аз абзорҳои асосие ки мо истифода мебарем системаҳои ҷустуворӣ аст. Google, Яндекс, дигар барои он ки шумо тариқи онҳо метавонед як маълумоти дурусттар ёбед. Дурусттар аз кадом нуқтаи назар? Аз нуқтаи назари манбаи аслӣ будани он, яъне ҳаракат мекунем ки ҳама вақт мо ба манбаи аслии иттилоот расем. барои чӣ хел мешавад? одатан як расона аз сухани дигар расона мегираду боз нашр мекунад, вай расона аз дигар расона гирифта боз нашр кардагааст. дар омӯзишҳо мо як бозиҳоро бозӣ мегузаронем, фарз кардем як иттилооти хурд як мегирем, ягон эълон фарз кардем, 4-5 нафар хоҳишмандро мегирему аз аудитория, мегӯем шумо берун бароед, ба мондагиаш ба ҳам як нафар чӣ мекунем, ҳамон иттилоотро хонда медиҳем. баъд ҳамин чизе ки фаҳмид, ҳамон чизи фаҳмидаги шуд ба нафари дуюм бояд ки нақл кунад, нафари дуюм ба сеюм нақл мекунад, сеюм ба чорум, чорум ба панҷум, панҷум боз ба аудитория нақл мекунад ва худи аудитория шоҳид мешавад ки дар як муддати кӯтоҳ як эълон ба ҳамагӣ 2-3 ҷумла табдил меёбад. Як ҷумла ҳатто ҳамин хел мешавад ки мо вақте ки як эълоне ки 6-7 ҷумла дорад дар аввал мехонем, то охир ҳамагӣ як ҷумла мешавад ва умуман то ҳамин дараҷа иттилоот таҳриф мешавад, яъне дигаргун мешавад ки тамом муқоиса нашаванда аст. яъне барои ҳамин ҳама вақт мо тавсия медиҳем ки агар ки хоҳед ки санҷед ки ҳамон нафари панҷум то чанд андоза гапи дуруст гуфту нодуруст гуфт, биёед ки иттилооти авваларо санҷем, сарчашмаи аввалеро. вақте ки бо мехонем, ҳамашон механданд ки ҳани тамоман дигар чиш буда. рақамҳои телефон фарз кардем агар бошад тағйир меёбад, ному насаб тағйир меёбад, макону замону ҳама чиз тағйир меёбад, чунки одамизод ҳамин хел аст. расонаҳо ҳам вақте ки бознашр мекунанд, ҳама ҳаракат мекунад ки то ин ки плагиат, яъне ки асардуздӣ нашавад, бо гапи худашон мегӯянд, яъне як калимаро бо синонимаш иваз мекунанд, ҷумлабандиро дигар мекунанд ва дар ҳамин маврид вақте ки як бор ҷумлабандиро дигар кардед, ду бор ҷумлабандиро дигар кардед, 3 бор кардед, дар охир тамоман дигар иттилоот шуданаш мумкин аст. шумо ба ҳисоб мисол агар ки масалан тренинг набошад, аудитория набошад, гиреду як кор кунед. Google Translate ҳаст, барномаи тарҷумонӣ. шумо як матнро фарз кардем аз тоҷикӣ ба русӣ тарҷума кунед, онро ҳамун тарҷумаи шудагиро гиреду аз русӣ ба англисӣ тарҷума кунеду, аз англисӣ баръакс ба русӣ тарҷума кунед, баъд аз русӣ боз баръакс ба тоҷикӣ тарҷума кунед, баъд ду тоҷикии аввала ва охираро муқоиса кунед ки дар аввал чӣ хели буду, дар охир чӣ хел буд. ин ҳоло он ки ин робот аст, ин ҳаракат мекунад ки факту далел тағйир наёбад, аммо дар баъзе ҳолатҳо асаби он ки ҳамин фарқиятҳои забонӣ ҳасту дигар дар ҳар хел забон хусусиятҳои худаш дорад, ҳар хел забон хусусияти худро дорад. дар ҳамин маврид чӣ кор мекунад? баъзе аз сабаби синонимҳоро истифода бурдану дигар иттилоот фарқ мекунад. ин як мисоли хурдаке ки метавонад ки ҳар як кас ҳозир худаш ҳамин корро иҷро кунад, ҳамин вазифаро. вақте ки
дар ҳаёти воқеӣ як кас чизи шунидагиашро нақл мекунад, дар фейсбук менависад, дар инстаграмаш менависад, ё ки ягон сторис мекунад, ман ҳамин чиза шунидам гуфтам нақл мекунад, тариқи WhatsApp ба гурӯҳҳои волидайни фарз кардем паҳн мекунад, ягон иттилооти аз куҷо шунидаги. Ин маънои онро надорад ки ҳамон одам тавонистааст ки 100% чӣ чизе ки шунид ҳамон чизро бо бе ягон гӯем ҳамон қатраашро резонда тавониста бошад гуфтам. Дар аксар маврид, дар ҳамаи мавридҳо одатан вақте ки одам як чизи шунидагиашро нақл мекунад, ҳатман як факташ тағйир меёбад, як далилаш дигар мешавад, ягон ҷузъиёташ тағйир меёбад, бо калимаҳои худаш мегӯяд чизе ки фаҳмид ва дар натиҷа як иттилооте паҳн мешавад ки ба ҳама метавонад зарар расон бошад. Хусусан агар имкон бошад мисол овардан дар давраи пандемия фейкҳо хеле зиёд паҳн шудан дар бораи масалан шаклу роҳҳои паҳн шудани пандемия, дар бораи роҳҳои пешгирии он ва дар бораи сабабҳои пайдоиши пандемия. Яке аз масалан акун дар Тоҷикистон шояд ки аз сабаби набудани 5G, шояд ки аз сабаби намқадар паҳн шуданаш бошад, аммо дар баъзе кишварҳо ҳамон антеннаҳои 5G-ро одамон оташ заданд. Чунки фейкҳои бисёр паҳн шуд ки гӯё ки ҳамон технологияи 5G ба паҳн шудани вируси коронавирус мусоидат мекунад. Ин чиз дурӯғ аст, ин чиз комилан дурӯғ аст, тамоман таъсир намекунад. Аммо мардум аз сабаби он ки надоранд ҳамон тафаккури интиқодиро гирифтанду сӯзонданд. Дар баъзе кишварҳо агар хато накунам, дар Индия, Ҳиндустон, вақте ки панелҳои офтобӣ шинондагӣ буданд дар як ҷо, ё ин ки аз сабаби динӣ бошад, ё ин ки аз сабаби кадоме эътиқодашон, кадомеш мегӯяд ки ҳамин чиз ҳам зарар мекунад, мераванду панелҳои офтобие ки ба онҳо нерӯи электрикӣ истеҳсол карда медиҳад, онро гирифтанду бо болғаю бо чиз шикастанд. яъне ҳама чиз аз тариқи WhatsApp паҳн шуда. Дар онҷо бисёртар WhatsApp-ро истифода мебаранд, тариқи мессенҷерҳо паҳн шуда. Яъне он чизе ки як кас паҳн мекунад, як чиз дигар кас дигар паҳн намекунад, ин маъноро надорад ки ҳо чиз ҳақиқат асту дуруст аст. Ҳатман бояд шубҳа кард, ҳатман бояд онро санҷид ки то чӣ андоза ҳамин чиз асоси пеш аз ҳама асоси илмӣ дорад. бале умуман дар ҳамин тарғибот дар мо чиҳоро метавонад ки ба таври комил мусбӣ карда нишон бидиҳад? барои ҳамин мо бояд пеш аз ҳама чӣ хеле ки гуфтам фарқ гузорем ки байни таблиғот ва байни пешбурд, промоушн, ва хубтар мешавад агар ки промоушнро, яъне пешбурди ягон идеяро фарз кардем, ҳамин калимаи пешбурдро дар ҳамин хел ҳолатҳои мусбӣ истифода барем, чунки аллакай калимаи таблиғот, яъне ки калимаи пропаганда як ҳамун коннотатсияи манфӣ дорад, як идеяи, як энергияи манфӣ дорад, як мардум аллакай ин чизро ҳамчун як ҷараёни манфӣ эътироф кардаган қабул кардаги ҳастанд ва ин ҳам як ёрӣ мерасонад барои он ки мо муайян кунем ки дар куҷо пропаганда аст, пропагандае ки дар аксар маврид айни замон бо пешбурди идеяҳои манфӣ машғул аст, аз ҷумлаи ҷангу аз ҷумлаи хушунату дигар ва аз дигар тараф мо бояд калимаи фарз кардем промоушн, ё ин ки пешбурдро истифода барем то ин ки пешбарӣ кардани ягон идеяи мусбат, албатта ки аз ҳамун худи мафҳум ҳам вобаста мешавад. Яъне ки хубтар ҳар як чиз бояд ки номи худро дошта бошад. Барои он ки чӣ хел карда пешбарӣ кунем идеяҳои хубро, албатта ки ин ҷо аз ҳамун шахси пешбаранда вобаста аст ки яъне то чӣ андоза вай ба одобу ахлоқи касбии худ чӣ аст, яъне боварӣ дораду онро риоя мекунад. Ва то ин ки мо бояд шояд ки на фақат ба пешбурди идеяҳои хуб машғул шуд, ин ҳатман кардан дар кор аст. бале чунки фарқ байни пропаганда ва пешбурд дар айни замон дар он мешавад ки танҳо кадом идея аст, то чӣ андоза ҳамин идеяи конструктивӣ аст. барои он ки абзорҳое ки истифода бурда мешаванд қариб ки ҳамон чиз аст, боз ҳам ҳамон интернет, боз ҳам расонаҳои анъанавӣ ба мисоли радио, телевизиону дигар ва расонаҳои нав, мессенҷерҳо, платформаҳои гуногун ба мисоли YouTube фарз кардем, боз ҳам ҳамон чиз аст. яъне чӣ чизере ки пропаганда истифода мебарад, ҳамон чизро журналистикаи касбӣ ҳам истифода мебарад. барои ҳамин журналистони касбӣ хусусан бояд ки пеш аз ҳама ба ҳамон касби худ, пеш аз ҳама ба ҳамон стандартҳо ва меъёрҳои ахлоқии худ бояд ки содиқ бошанд.
аз тарафи аҳолӣ айни замон мо наметавонем фақат журналистонро ба ин чиз гӯем ҷавобгар ё ин ки шахси мутасадди эълон кунему масъулиятро аз гардани аҳолӣ бардорем. Гап дар сер он аст ки имрӯз ҳамаи мо истеҳсол кунандаи муҳтаво шудагӣ ҳастем. Ҳамаи мо контент истеҳсол мекунем. Ҳар як посте ки мо менависем дар фейсбуку, дар инстаграму, дар куҷое ки бошад, дар кадом шабакаи дилхоҳ, ва як аудиторияи худро пайдо мекунад. Аз ин нуқтаи назар бояд ки худи аудитория ҳам нафароне ки тарафдори сулҳ ҳастанд, тарафдори тарзи ҳаёти солим ҳастанд, тарафдори муносибати хуб бо экология ҳастанд, ҳамаи онҳо бояд ки ҳамин фикру ақидаи худро ба таври беистифодаи хушунат, беистифодаи ҳамин гӯем суханони қабеҳ дар ҳамон шабакаҳои худашон паҳн кунанд. яъне ҳар кас ҳам барои истеъмоли имрӯз ҳам барои истеъмоли муҳтаво масъул аст, ҳам барои он чизе ки худаш истеҳсол мекунад. Барои ин агар ки хоҳем ки идеяҳои хуб бисёртар паҳн шаванд, пас бояд ки ҳама ба ҳамин кор машғул шавад. пеш аз ҳама дар ҳаёти худаш истифода барад, ҳамон чизе ки онро пешбарӣ мекунад, ва инчунин дар ҳамон шабакаҳои худаш ҳам пеш аз паҳн кардан санҷад ҳамон иттилооте ки мешунавад. иттилоот дуруст бошад. Ба паҳн кардани он чизе ки шунид, он чизе ки ягон кас дар ягон ҷояш навист, онро ба таври зуд дарҳол гирифта репост накунаду санҷад. Хонед мақоларо одатан чӣ хел мешавад? Мо вақте ки мебинем хонандаҳо чӣ кор мекунанд? Ягон сарлавҳаи воҳиманоки баҳсбарангезро мебинанду мақоларо, маводро нахонда, видеоро тамошо накарда, аудиоро гӯш накарда, яку якбора мегиранду репост мекунанд, ба дӯстони худашон паҳн мекунанд. Айнан ҳамин кор на фақат дар фейсбук аст, дар мессенҷерҳо ҳам ҳамин хел аст. Ягон кас ягон хабарро фиристод, фарз кунем мегӯянд ки сир ё чиснок ба аз коронавирус шуморо озод мекунад, халос мекунад, шифо меёбед ё ки умуман бемор намешавед. Ҳама мегираду паҳн кардана сар карданд. Дар натиҷа нархи чиснок дар бозор қимат шуд. Яъне ҳама ин чиз таъсири худро гуногун мерасонад ба ҳаёти мо. Аммо то ҳол ягон чӣ нест, ҳатто ягон исботи илмие нест ки ва таъсир мегузошта бошад. Ҳатто дар сомонаи созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ ВОЗ дар як бахши алоҳида кардагӣ ҳастанд ки чиснок таъсир намекунад. Ба ин чизҳо дода нашавед, ба ин фиребҳо. Яъне ҳамон чизе ки дидем паҳн кардани мо дар кор нест. Бояд хонем, фикр кунем дар атрофи он, санҷем пеш аз ҳама. Агар ки санҷидему дуруст будасту ва мефаҳмем ки аз паҳн кардани мо шояд ки ягон кас фоида гирад, хай шояд ки паҳн кардан дар кор аст. Дар аксар маврид он чизе ки мо мегирему репост мекунем ба мо ягон фоида намеорад. Агар ки хоҳед ки гӯем ки ҳамон идеяи хуб паҳн шавад, бигзор ки аввал санҷед, иттилоот дуруст бошад, пас худатон ягон чӣ нависед, худатон ягон муҳтаво истеҳсол кунед. Аммо ба ҳар ҳол ҳаракат кардан дар кор аст ки дар вақти истеҳсоли муҳтаво он таҳриф нашавад, дигаргун нашавад, тағйири ҷиддӣ наёбад, ё то ин ки маънош гум нашавад. Ташаккури зиёд. Дар фарҷоми барнома барои шунавандагона чӣ тавсияҳо дода метавонед доир ба ҳамин мавзӯъ? тавсияҳо ба аксарияташро аллакай гуфтам. Пеш аз ҳама шубҳа кардан ба он чизе ки мебинеду мехонеду мешунавед. Пеш аз ҳама санҷидани он иттилооте ки дарёфт кардем. қиёс гузоштан байни фикру ақида ва далил, факту далил. Санҷидани факту далил, дарёфт кардани манбаи аслии он факту далилҳое ки мо месанҷем ва паҳн кардани иттилоот танҳо дар он ҳолатҳое ки агар вай зарур бошад. Агар аз паҳн кардани он шумо дар ҳақиқат ба ҷомеа, ба худатон, ба наздиконатон ягон фоида расонда тавонед ва ҳатман ҳаракат кардан дар кор аст ки иттилооте паҳн шавад ки иттилооти ҳақиқӣ дуруст бошад. Дар ҳоле ки иттилоот нодуруст бошаду паҳн кардед, ин албатта ки охирзамон нест. Ман наметавонам гӯям ки ҳеҷ гап нест. Дар баъз ҳолатҳое мешаванд ки аз паҳн кардани иттилооти бардуруғ ҳатто одамонро қатл кардаги ҳастанд. Дар кадом як кишварҳои қитъаи амрикоӣ, агар хато накунам, ҳамин ҳолате шуда буд. Пулис хабардор мешавад, онҳо дар идораи пулис буданд. Як гурӯҳи калони одамо ҷамъ мешаванду онҳоро маҷбуран ба пулис медароянду, онҳоро аз пулис мебароянду оташ мезананд ду нафарро. Ду нафаре ки тамоман ба ин кор даст надоштанд, тамоман гунаҳгор набуданд. онҳо айбашон ҳамин ки майни худашон чӣ баҳсе мекунанд, барои ҳамун вайрон кардани тартиботи ҷамъияти онҳоро дастгирӣ мекунанд. ҳар қадар ки пулис мехоҳад ки пешгирӣ кунад, наметавонад кардан, чунки як издиҳоми калони одамо ҷамъ мешаванд ки мо ин нафарро худамон ҷазо медиҳем гунем. яъне ин гуна ҳолатҳое мешавад ки аз паҳн кардани иттилооти бардуруғ
шояд ки ҷони ягон нафар зери хатари ҷиддӣ гузошта шавад. Барои ин ҳатман бояд ки санҷед иттилоотро ва агар нохост шуд ки иттилоот бар дурӯғ аст, онро ҳазф кардан дар кор аст, пок кардан дар кор аст, удалит кунеду як метавонед барои имиҷи худатон гӯем, барои як обрӯи эътибори худатон гум наштан изҳороти дигар паҳн кунед ки дар ҳақиқат ман ҳамихи иттилоотро паҳн кардам, ман пас аз паҳн карданам санҷидам ки вай нодуруст будааст, ҳақиқат набудааст, аз бахшиш мепурсам, фарз кардем ва одамонро маълумот диҳед ки он иттилоотро барои чӣ шумо пок кардед, барои он ки вай ба ҳақиқат наздик набуд. Чунки вақте ки шумо пок кардеду хапуда мешинед, дигарое ки паҳн кардан мегиранд, онҳо фикр намекунанд ки ин чиз ҳақиқат аст ё ки дурӯғ. барои ҳамин ин ҳам яке аз қадамҳои муҳим аст ки ин бисёртар аллакай ба бахши ҳамон этикаву ба бахши ахлоқу одобу ахлоқ дахл дорад. ба ҳар ҳол ба фикри ман, ба фикри ақидаи шахсии ман, ин яке аз қадамҳои хеле муҳим аст дар гӯем пешгирӣ кардани паҳни иттилооти бар дурӯғ. сирро бидон дар мавҷи 157 FM. ман ташаккури зиёд мегӯям барои иштирокатон ва як суҳбати самимӣ. мо боварӣ бар он дорем ки ин суҳбати мо барои шунавандагон судманд хоҳад буд. хуб, шунавандагони азиз, мо дар мавзӯи пропаганда суҳбат кардем ва албатта боварӣ дорем ки шумо низ дар дастрас намудани иттилоотҳои дуруст масъул мешед ва аз ҳар гуна хабарҳои бардурӯғ худро эмин нигоҳ медоред. имрӯз дар суҳбати мо ҳузур доштанд Рустам Гулов, мутахассис оид ба расонаҳои нав. то барномаҳои дигар, худованд нигоҳбонатон бошад. хайр.